доктор Джо Диспенза дар китоби машҳури худ ақли худро афзоиш бидеҳ оварда аст. эҷодкорӣ ин бисёр як падидаи аҷиб аст. раванди эҷодкорӣ мисли сафарест ки тавассути коҳҳо анҷом дода мешавад. вақте ки намедонӣ дар кутали баъдӣ туро чӣ интизор аст. лаҳзаҳое мешавад илҳом аз дасти мо гирифта ба қуллаи нав меорад ки аз он ҷо манзараҳои аҷиб кушода мешавад. аммо баъдан мебинем ки чӣ хел душвориҳо дар пеш моро интизор аст. мо ба шубҳа кардан сар мекунем ки оё мо ба ҳамин қадар баландӣ баромадаем ва оё ҳама ин арзиши кӯшишҳои моро дорад. амали эҷодкорӣ ба мисли таваллуд бо машаққатҳо, хастагӣ, шабҳои бехобӣ ва ҳатто фикрҳои дардовар дар бораи оянда пайваст аст. мо дар бораи қобилиятҳои худ хавотирем ва андеша мекунем дар бораи он чӣ ки медонем ва он чӣ ки намедонем. инчунин дар бораи мунаққидони ояндаи худ андеша мекунем ва умуман мо ҳама инро барои кӣ мекунем ва аз ҳама муҳимаш чаро. ман дар вақти навиштани китоби худ ҳамаи инро пушти сар кардам. наполеон ҳил, муаллифи яке аз беҳтарин китобҳои серхаридортарин «Фикр кун ва сарватманд шав» аст. ӯ дар китоби худ мегӯяд: агар хоҳиши ту аз ҳад зиёд бошад ва барои пеш рафтан бисёр устувор бошӣ, беназардошти ин ки ҳар чизе рӯй диҳад ё то рафт, он чӣ қадар мушкилтар хоҳад шуд. пирӯзии ту хоҳад омад. муаллими бизнес Саиднур Давлатов дар китоби машҳури худ «Ман ва пул» овардааст: ба нақша даровардани ҳаёти худро омӯзед. одаме ки ояндаашро худаш ба нақша намегирад, бояд обонда бошад ки ба ҷои ӯ ҳаёташро дигарон ба нақша хоҳанд даровард. бе нақшаи пешакӣ ба чизе муваффақ гаштан мушкил аст. подоши ҳар кас амали худи ӯ аст. агар шумо тухми камбизоатӣ кишт кунед, ҳаргиз баҳри ба даст овардани ҳосили сарватмандӣ умед набандед. питер Тил дар китоби худ «Аз ҳеҷ чиз ба чизе» гуфтааст: аз сифр ба сӯи як рафтан маънои аз ҳеҷ чизе ба сӯи чизе рафтанро дорад. ин беҳтар аст аз як ба сӯи 10 ё аз як ба сӯи 100 рафтан. ту мехоҳӣ комилан чизи наверо эҷод кунӣ, на ин ки кореро мекунӣ ки дигарон беҳтарашро карда метавонанд. иқтисодчии машҳур Эрик Райс китобе дорад бо номи «Навкори сарфакор» ва ин китоб барои пешбурди тиҷорат маслиҳатҳо медиҳад. марҳамат порчае аз он. ба ин саволҳо посух бидеҳ то тиҷорати худро дар шакли модел намуна қарор бидиҳӣ. оё ба ягон нафар лозим аст он чизе ки ман тайёр мекунам? оё ман аз ин амал пул ба даст оварда метавонам? оё он қобили таҳаммул аст? инчунин оё он дар оянда кор мекунад? ҳар як савол шояд тавассути муштариёни дорои истеъдоди наҳуфта посух гардонда шавад, на ин ки бо тахмин ва умедвории холии шумо.